салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Лионел Месси барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин бозингари ҷаҳони соли 2022 аз Ҳоланду Мбаппе пеш гузашт. Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол барои муайян кардани беҳтарин футболбози ҷаҳони соли 2022 омор ва таърихи фаъолияти бозингаронро мавриди таҳқиқ қарор дод ва билохира муайян гардид ки Месси бо кулли оморҳои футболӣ дар соли 2022 ҳатто аз Ҳоланд ва Мбаппе пеш гузаштааст. Аргентинӣ 275 имтиёз ба даст овард ва баъди ӯ фаронсавиҳо Килиан Мбаппе ва Карим Бензема пайҳам мавқеъ гирифтанд. Лука Модрич ва Эрлинг Ҳоланд бо ба даст овардани 15 ва 5 хол дар ҷойҳои чоруму панҷум қарор доранд. аҷибии кор ҳам дар ҳамин аст ки Лионел Месси дар таърихи зиндагии худ бори аввал аз соҳиби ҷоизаи мазкур мешавад. Соли 2021 ки Лео ҷоизаи туби тиллоиро ба даст оварда буд, ҳамоно федератсияи мазкур ин футболбозро лоиқи ҷоизаи мазкур надониста буд. Гумонам як ҳамин федератсия ба беҳтарин будани Месси қоил набуд ки ҳаминам даст бардошт. дӯстдоштатарин футболбози Пеле дар ҷанозааш иштирок накард. гап сари Неймар меравад ки бо чанд баҳона ба маросими видои Пеле нарафт ва ҳамакнун ин мавзӯъ муҳокимаҳои зиёдеро ба миён овардааст. ҳамон вақт васоити ахбори оммаи Фаронса хабар доданд ки дастаи ПСЖ Неймарро иҷозаи рафтан надод ва сабабаш дарозии роҳ будааст. бошгоҳ гуфтааст ки Неймар нав аз мундиал ба Париж омад ва аз ин сабаб ба Бразилия рафтанаш ба ҳолати равонии ӯ таъсир мерасонад. аз ин рӯ ӯ бояд истироҳат кунад. ин фарзияро падари Неймар ҳам тарафдорӣ кард ва гуфт ки Неймар аз бошгоҳ хост ки ӯро ҷавоб диҳанд то ӯ дар маросими видои Пеле иштирок намояд, вале бошгоҳ ин хоҳиши писари Марро рад намуд. ана акнун журналистони наздик ба бошгоҳ ин хабарро рад мекунанд ва мегӯянд ки Неймар аз бошгоҳ ягон дархост вобаста ба ин мавзӯъ накарда буд ва ПСЖ ҳам дар чунин ҳолатҳо ба ягон бозингараш маҳдудият намегузорад. агар Неймар аз ПСЖ хоҳиш мекард, раҳбарияти бошгоҳ ӯро ба рухсатии кӯтоҳмуддат равон мекарданд. мисле ки Ашраф Ҳакимӣ ва Килиан Мбапперо барои чанд рӯз ба Нью-Йорк иҷозаи рафтан доданд. худи Неймар гӯё ки тамоми кӯшиши худро кард то ба Бразилия равад, аммо гап сари ин аст ки рӯзи 28 декабр ПСЖ бо Страсбург бозӣ дошт ва Неймар дар ин бозӣ корди сурх гирифта аз ҳаққи иштирок дар як бозии оянда маҳрум шуд ки ин бозӣ рӯзи 1 январ сурат мегирифт. аммо Пеле бошад рӯзи 29 декабр аз олам даргузашт. хулас дар Бразилия ҳамагон ба Неймар бовар карданд, аммо ҳамин рӯз як наворе дар сомонаҳои интернетӣ пайдо шуд ки ҳамакнун бразилиҳо Неймарро мавриди нафрин қарор медиҳанд. рӯзи маросими хайрбоди Пеле Неймар дар як клуби шабона бо дӯстони худ дилхушӣ мекунад ва ҳатто рақсу бозӣ ҳам менамояд. аз ин рӯ ҳоло бразилиҳо чӣ гуна гуфтем борони нафрину маълумотро ба сари ӯ бор мекунанд. чӣ хел одаме ки шоҳи футбол садҳо бор дар мавриди дӯстдориаш ҳарф зада буд, рӯзи маргаш намеравад. ана ҳамин хел дӯстони намакношинос ҳама дар зиндагӣ дорад. ман ба баъзе қарорҳову қоидаву қонунҳои ниҳодҳои гуногуни байналмилалӣ ҳайрон мешавам. шумо аз ҳамин гуна ҳукмҳои чанд вақти охир хабар доред? масалан, ким кадом як нафарро ба хотири ким кадом як ҷинояти вазнин 107 сол аз озодӣ маҳрум карданд. ба ҳамин монанд ҳукмҳои дигар. акнун бубинед ки қаҳрамони хабари навбатии моро чӣ ҷазое доданд. Алессандро Бракони, давандаи машҳури итолиёвӣ, 36 сол аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаҳо маҳрум карда шуд. сараввал моҳи сентябр Алессандро 12 сол барои истифодаи допинг ва фурӯши он аз мусобиқаҳо маҳрум шуд ва ҳамагӣ як моҳ пас ба ин муҳлат 12 соли дигар зам карданд. ин ба он хотир будааст ки Бракони новобаста аз он ки ба истилоҳ дисквалификатсия дорад, боз дар мусобиқаҳо худсарона иштирок мекард. худи ҳамин рӯз вобаста ба ин боз хабари дигар баромад ки болои муҳлати ҷазои Бракони ки 24 сол буд, ҳамчунин 12 соли дигар зам карда шуд. ӯ боз дар як мусобиқаи дигар ҳамчун волонтёр ба гирифтани хуни варзишгарон барои ташхиси тиббӣ худро номнавис кардааст. аз ин рӯ бо ин 12 сол муҳлати умумии маҳрумшавӣ аз мусобиқаҳо ба 36 сол баробар гардид. бояд бигӯям ки Алессандро Бракони феълан 36 сол дорад ва ҳангоми анҷом ёфтани муҳлати ҷазо ӯ 72 сола мешавад. дақиқан рӯзи 23 марти соли 2058 муҳлати ҷазо ё худ маҳрумшавӣ аз бозиҳо барои Алессандро Бракони хотима меёбад. ҳар касе мухлиси ин варзишгар аст
باید 36 سال انتظار شود. از این رو برایشان صبر و طاقت آهنی میخواهیم. آخر یک باره 36 نه 360 سال میدادن، هم امید خودش کنده میشد، هم از مخلصانش. کریستیانو رونالدو و خانومش جورجینا رودریگز را برای یکجایی زندگی کردن در عربستان سعودی اجازه دادند. این هم در حالی است که کشور سعودی با قانونهای شریعت کار میکند و برای آنهایی که رسما نکاح و یا خانه‌دار نشده‌اند اجازه یکجایی زندگی کردن را نمیدهند. اما بعضا عرب‌ها در چنین مسائل‌ها به قول چشم میپوشند. یادآور میشویم که رونالدو و جورجینا تا حال با هم رسما خانه‌دار نشده‌اند. حقوق‌شناسان عربی وابسته به این موضوع چنین اندیشه کردند: ما به خلاصه آمدیم که دیگر شخصان خارجی را که با هم نکاح ندارند صد راه نشویم. تنها در همان حالت ما با آنها محدودیت‌ها پیش می‌آوریم که یگان مشکلی وابسته به همین موضوع از میان آنها به وجود بیاید. برای یکجایی زندگی کردن جورجینا باید ویزا برای استقامت کردن در عربستان رو به دست بیارد که در این مورد او دو واریانت دارد. او باید با دسته النصر یگان نوع همکاری رو برا ماند یا همچون سیاح بعد هر 90 روز ویزای خود رو نو کردن بگیرد. خلاص زوری یک فوتبالباز رو دیدید که میتواند قانونهای یک مملکت رو عوض نماید. دیگر گفتیم که شاید در شرطنامه این بازیگر باشد همان بنده که برای رونالدو همه چیز اجازت است. برای کسی نه، برای او ممکن بوده است که در عربستان بدون نکاح و یا قید همزیستی با خانم خود زندگی نماید. این در تاریخ بار اول است. حالا در شبکه‌های مجازی خرد و کلان به این کار عرب‌ها میخندند که برای یک فوتبالباز قانون‌های دولتی خود را پایمال می‌سازند. با همین تمام، تا دیدار، خیر.